Дастаи мунтахаби занонаи Узбакистон ғолиби мусобиқаи интихобии қаҳрамонии футболи Осиё миёни духтарони то 19 сола дар гурӯҳи Би гардид. Ин мусобиқа аз 27 то 31 октябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор шуд. Мунтахаби Узбакистон 31 октябр дар даври охирини мусобиқаи гурӯҳӣ бар тими Тайван бо ҳисоби 1-0 ғалаба кард. Тӯбро Мафтуна Панҷиева аз ҷаримаи 11 метрӣ дар дақиқаи 26 дидор ба ҳадаф расонд. Ба ин тартиб мунтахаби Узбакистон бо 9 имтиёз дар гурӯҳи Би мақоми аввалро касб кард ва ба қисми ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии футболи Осиё 2017 миёни духтарони то 19 сола роҳ ёфт. Дар бозии дигари даври охирини гурӯҳи Би, ки шаби 31 октябр дар варзишгоҳи марказии Душанбе доир шуд, мунтахаби Ҳонконг бар дастаи мизбон Тоҷикистон бо ҳисоби 1-0 ғолиб омад. Ҳамин тариқ мунтахаби Тоҷикистон дар ҳар се бозӣ аз дастаи Узбакистон бо ҳисоби 0-3, аз тими Тайван бо ҳисоби 2-5 ва аз мунтахаби Ҳонконг бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд ва бидуни имтиёз дар мақоми охирин чаҳорум қарор гирифт. Мунтахаби Тайван бо 6 имтиёз ҷои дуввум ва тими Ҳонконг бо 3 имтиёз ҷои севумро ишғол карданд.